خوجان рамазон эргашзода ронандаи мусофиркаши тамғаи мерседес спринтер соли таваллудаш 1990-ро бо иттиҳоми дағалрафторӣ нисбат ба мусофирон ба 10 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум кард. раёсати вазорати корҳои дохилии суғд гуфт эргашзода ки дар хатсайри рақами 100 ба мардум хидмат мерасонид, шоми номи мард тахминан соати 19 дар истгоҳи марказии савдои шаҳри Хуҷанд одоби муошират ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуда, осудагии мусофиронро халалдор кардааст. дар наворе ки ба интернет роҳ ёфт ва вокунишҳои зиёдеро ба вуҷуд овард, дида мешавад ки ронанда бо яке аз мусофирон вориди муноқишаи лафзӣ шуда, ҳангоми баҳс бо ин мусофир аз як лаън ва лафзи хеле қабеҳу дашномолуд кор мебарад. мақомоти милиса шахсияти ронандаро муайян карда, бар зидди ӯ бар асоси моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо иттиҳоми майдавбошӣ парвандаи маъмурӣ тартиб доданд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Балхӣ бо аризаи марди 30 сола сокини ҷамоати шаҳри Балхии ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 14 марти соли 2021 шахси номаълум дар дохили боғи фарҳангии ноҳия бо роҳи зӯроварӣ аз дасташ як адад телефони мобилии тамғаи Samsung A5-ро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонидашуда 800 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, ҷавони 25-солаи сокини ҷамоати деҳоти ваҳдати миллии ҳамин ноҳия бо гумони содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир карда шуд. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Ҷайҳун бо аризаи ҷавони 26-солаи сокини ҷамоати шаҳраки Дӯстии ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 5 сентябри соли 2020 марди 34-сола сокини ҷамоати деҳоти Истиқлоли ҳамин ноҳия ки пеш бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо роҳи фиреб ва боварияш даромада аз ӯ 50 000 сомонӣ гирифта, то ҳол маблағашро барнагардонидааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо аризаи марди 29-солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки дар давоми моҳҳои март октябри соли 2020 дар кӯчаи Сари Осиё марди 42-сола сокини ҳамин ноҳия бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ дар умум 49 000 доллари амрикоиро гирифта, ваъда додааст ки бар ивазаш барои гирифтани ҳалномаи суд оиди қонунгардонии манзили истиқоматиаш ба ӯ мусоидат менамояд, аммо ваъдаашро то ҳол иҷро накардааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, марди 55-солаи сокини ҷамоати деҳоти Ориони ноҳияи Ашт бо гумони содир намудани кирдори қаллобӣ дастгир карда шуд. номбурда моҳи октябр-августи соли 2020 якчанд маротиба бо роҳи фиреб ба боварии марди 44-солаи сокини ҷамоати деҳоти Орион даромада аз ӯ дар умум 107 415 сомонӣ гирифта, то ҳол маблағашро барнагардонидааст. оид ба ин ҳодиса нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.